дуруд ба кулли дӯстдорони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. Рафтем. Баҳодур Усмонов, мушзани шинохтаи тоҷик, аввалин ҳунарнамоии худро дар бокси касбӣ муваффақона анҷом дод. Дар аввалин рақобати худ дар бокси ҳирфаӣ Баҳодур бо мушзани рус Вилдан Минасов дар доираи рақобатҳои Шамо Boxing Promotions дар шаҳри Москва ба ринг баромад. Минасов то имрӯз дар ҳисоби худ 4 ғалаба дорад. Набарди ин ду мушзан 6 раунд идома кард. Дар аввал бартарӣ дар дасти варзишгари рус буд, вале баъдан Баҳодур Усмонов ташаббусро ба даст гирифта ҳарифи худро шикаст дод. ҳамин тавр Усмонов бокси касбиро бо ғалаба шурӯъ намуд. Ба мақоли тоҷикӣ аввали кор ки бо барор сар шавад ҳамин хел тамом хоҳад шуд. дар ҳошияи ғалабаи Баҳодур Усмонов дар тарафи дигари Русия раздгари машҳури тоҷик Нурулло Алиев ғалабаи навбатии худро истиқбол гирифт. Нуруллое ки дар Русия ба гуфти худаш баъзан ӯро бо Ҳабиб монанд мекунанд, аз ғалабаи панҷумини бебохташ истиқбол карда раздгари машҳури рус Александр Гребневро шикаст дод. ҳарчанд ин рақобат барои чемпионӣ набуд, вале тамошобобтарин набарди рақобатҳои навбатии AMC Fight Nights Global ба ҳисоб рафт. ҳамин тавр Нурулло Алиев дар рақобати касбӣ 5 ғалабаи бидуни бохт дорад. Умедворем ки Нурулло Алиевро оянда дар октагонҳои Лас-Вегасу Абу-Даби мебинем. Фрэнк Лэмпардро мисле ки ҳамлагарони харидааш аз қабили Тибо Вернер ва Кай Хаверц қонеъ накарданд. Аз ин рӯ ба қавле ба табақи олмониҳо нул мезанад. тибқи иттилои сомонаи расмии Sky Sport Италия, дастаи Челси ба форварди бошгоҳи Боруссия Дортмунд Эрлинг Ҳоланд таваҷҷӯҳ зоҳир намудааст. Ба маълумоти сарчашма, ашрофзодаҳо нақша доранд ки дар трансфери тобистона футболбози 20-солаи норвегиро харидорӣ намоянд. ба ғайр аз Челси, инчунин дастаҳои Манчестер Сити ва Манчестер Юнайтед ба ин бозигари ҷавон марроғ зоҳир намуданд. Эрлинг Ҳоланд соли 2019 ба ҳайати Боруссия шомил шуд. дар дастаи олмонӣ ӯ 32 бозӣ гузаронида 33 гол ба самар расонидааст. дар Аврупо муд шуда бошад ки сармураббие дастаро ба финал баровард бояд мавсими оянда аз симаташ барканор шавад. Томас Тухелро аз вазифаи сармураббигии дастаи ПСЖ барканор карданд. Сабабаш бохти ҳангомавии охирин аз ҷониби дастаи Страсбург аст ки бо ҳисоби калони 4-0 хотима ёфт. Вагарна Томас Тухел тибқи шартнома бояд то тобистон кор мекард, вале Алхалайфи хулосаашро барвақттар баровард. хулас Томас Тухел нақша дорад ки дар Премер-лигаи Англия фаъолияташро идома диҳад. журналист Кристиан Фалк дар саҳифаи худ дар Твиттер навиштааст ки хоҳиши дар дастаҳои Арсенал ва Манчестер Юнайтед фаъолият карданро дорад. қаблан сомонаи Лекупе хабар дода буд ки ПСЖ сармураббӣ Томас Тухелро аз мақомаш барканор мекунад. расонаҳо менавиштанд ки Тухел то охири мавсим дар даста боқӣ хоҳад монд, вале раҳбарият анҷоми мавсимро интизор нашуда ҳамкориро бо ӯ қатъ кардааст. акнун барои миллиардери араб сармураббии нав лозим аст. дирӯз расонаҳои иттилоотии ҳамагӣ ҳадс бар он мезаданд ки Маурисио Почетино ивазкунандаи Тухел дар дастаи ПСЖ мешавад. ба иттилоъе мутахассиси аргентинӣ Маурисио Почетино рӯзҳои наздик бо дастаи Парис Сен-Жермен шартномаи 3 сола ба имзо мерасонад. дар ин бора журналист Николо Скира хабар додааст. қаблан хабар дода шуда буд ки раҳбарияти ПСЖ Томас Тухелро аз мансабаш барканор намуда ба ҷои ӯ Маурисио Почетиноро таъин мекунанд. Почетино аз моҳи ноябри соли 2019 то имрӯз бекор буд. қаблан хабарҳое паҳн шуда буданд ки Маурисио Почетино шояд Зиданро дар Реал иваз кунад, вале ба одами бекор кор лозим. фикр мекунам агар ПСЖ ба ӯ шартномаи ҳамкорӣ пешниҳод кунанд, ягон хел фикр накарда имзо мемонад. футболбозони дастаи ПСЖ ба хотири аз симати сармураббигӣ канор рафтани Томас Тухел андӯҳгинии худро тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ иброз медоранд. аввалин шуда форварди дастаи ПСЖ Килиан Мбаппе бо мутахассис хайрухуш кард. ӯ дар саҳифаи твиттераш навиштааст ки мутаассифона ин қонуни футбол аст, вале инҷо касе заҳматҳои шуморо фаромӯш нахоҳад кард. шумо саҳифаи муҳимеро дар таърихи бошгоҳ навишта кардед. ин ҳамаш натиҷаи машаққатҳои шумост, навиштааст Килиан Мбаппе.
ширкати пивабарории Budweiser як иқдоми аҷиберо пеша кардааст. онҳо ба хотири дастоварди навбатии Месси ки бо 644 гол рекордишои футбол Пелеро шикаст, хостанд ба тамоми дарвозабонҳое ки Месси ба онҳо гол задааст як шишаи пива сари ҳар гол равон намоянд. медонед Месси ба дарвозаи чанд дарвозабон гол задааст? ба дарвозаи 160 нафар. ба ана ҳамин 160 нафар ширкати Budweiser нӯшокии спиртии пива равон месохтааст ки дар миёни онҳо собиқ дарвозабони дастаи Спартак Андрей Дикан низ ҳаст. соли 2012 Барселона дар даври гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо дастаи Спартакро 2 маротиба бурид ки дар ҳар бозӣ Месси 2 голӣ задааст. аз ин рӯ аз ҷониби ширкати пивабарорӣ Андрей Дикан 4 шиша пива мегирад. ба дарвозабони мунтахаби Эрон низ равон хоҳанд кард. дар ҷоми ҷаҳон Месси ба дарвозаи Эрон гол зада буд ку. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.